азиз 20 июни соли 2026 қарор дорем дар замини хоҷагӣ деҳқони мо ва мо харбуза коридем имсол. ҳам тарбуз ҳам харбуза. ин нашуноҳои харбузаҳои мо аз харбуза чанд намуд шинондем? 5 намуд 6 намуд, аз он ҷумла амирӣ ва осқалонӣ. Анакун ман давомша нишон диҳам. Аввал шумо якта лайк монед, баъд давомашро тамошо кунед. Кани ман бинам ҳа. Мондедми лайк? Акун тамошо мекунем. Лайк бепул аст. Ана дӯстони азиз, осқалонияш яке аз харбузаҳои беҳтарини Афғонистон мебошад, ки мегӯянд ниҳоят ва ниҳоят ширин аст. Осқалонӣ ва амирӣ низ шинондем. Ва ин нашунамои ҳамон харбузаҳо мебошад. Аллакай ана гулхона дорад. Акнун ин чанд қадар мебандад? Худо хоҳад ин июл, август, сентябр мумкин пухта расад. Харбузаҳои мо агар ягон офат назанад, мо иро дору мезанем, пору метиҳем, об метиҳем, навозиш мекунем. Бо ин бутаҳо туне шумо гуфта гап мезанем, то ин ки харбузаҳои мо харбуза бандад. ҳаво абр аст, борон борида истодааст. Кам чилиска. Дар душанбе мегӯянд бисёр боронои сахт омад, ҳатто дар Варзоб чунон омад, ки насоси моро чапа кардааст мегӯянд. Як кубики 20 тоннаро чапа кардааст. Лайк мондед? лайки монда бошед, акун дар паноҳи худо бошед. Худо нигаҳбони шумо бошад. Ин аз харбузазори мо.